дар тарафи Ваҳдат дар қишлоқи Хоҷабойқил чизе буромадай на ба ҷин монандай на ба одам монандай он тараф барем мози соат 11 шавай. Ина бародаро иҷа пеши масҷид чай. Ассалому алайкум бародаро. Умедворам ки созен хубен. Чӣ хеле ки медонен вақтҳои охир овозаву дароза буромадагие ки дар тарафи Ваҳдат дар қишлоқи Хоҷабойқил чизе буромадай на ба ҷин монандай на ба одам монандай ва одаморо ғам додесай. Имрӯз мо тасмим гирифтем ки қатъи акай Парвиза акай Маъруф ҳамун тараф барем мози соат 11 шавай. ҳамунҷа мебинем ки чӣ гап ҳаст нест, ҳамин чиз ростай ҳақиқат дора надора, ҳоли ҳамаша мебинем ва шумода нишон метиҳем. Мо дар роҳи сафед тамошо мекунем. Бародаро, чӣ хеле ки дидесен ҳозир мо дар ҳамин сентри Хоҷабойқилем ва чӣ хеле ки дар видео дар шабакаҳои иҷтимоӣ диден бисёр мардум бели лахотка гирифта берун фонарико гаштаи сари шум пумни ихеле чиза мо надидесем. Ҳама чӣ ором, ҳама дар хонаҳошон хов, ҳама тишина ва чӣ хеле хитон дидесен ин чиз боварнакарданияй ва илтимос дар ҳамхали чизо додаам нашавен. ҳозир мо бигем аввалаш даем моли бо далишам мерем, далишам нишонтон метаем соат тақрибан 1 ё ки 2 шавад. ҳозир бо далиши рафтесем бо мебинем хитон ки далишиш бо чӣ гап мешавад. Акай Маъруф ягон чиз боши. вале мардуме ки дар ҳамиҷа зиндагӣ мекунанд ҳамашон ором осуда хованд дар ҳамиҷа, вале одамое ки берун ай ҳами Хоҷабойқиланд, мисол агар ки шаҳрдан бошанд ё берун ай шаҳрдан бошанд ҳамво воима карисянанд, хатя ваё ҳичия надидагиянд, ҳамиҷа ҳам нестанд. Не ки мардуме ки дар ҳамиҷа зиндагӣ мекунанд ҳама ором осуда ховай. ҳатто мардуме ки дар ҳамиҷа зиндагӣ мекунанд мепарсем, чунки ягон гап нест, не оромӣ чизе ки ҳастай дар сомонаҳои иҷтимоӣ ҳамашон фиребай дурӯғай, бовар накунем бародаро ва воима ҳам накунем, дигарора натарсонем. Рост, оли бо далиш мерем тамошо кунем видеоро. Ина бародаро иҷа пеши масҷид чай. Пеши масҷид чай. Иҷа дарем. ҳама тишина хонаҳои хушода хов. Ягон гап хабар нест. ина бародаро иҷа ситораи сирх. ай бе ғарзи овози хурус ягон овоз нест. уже саҳар шид, ҳама тишина. хурузо ҳам бедор шиданд. ина тарафи чизи сирх, ситораи сирх, тарафи сохатрош, онҷое ки охирон бор ҳамун ҷондора дида будиянд. ҳамунҷо рафтесем ба як гуфтем. чӣ хеле ки дидесен ҳама тишина, ягон гап чап нест. худо ки ягон гап чап нашавад набоша.
бародарои намо дар охир айму худи хоҷабойқул чиқале китон диден сиёнкорара сиёнка када омадем. Ҳозир дар кӯчаи Сохтарошонем пеши магазини Акаи Баризда коме ками территория худаш медонам ва и ҷое ҳаста ки охирон бор типа ҳамура дар ҳамин кӯча дидагӣ будиян ва ина омадем соат 1-2 шавай ҳама тишинаи мардум дар кӯчаҳошон ховай ва як бори дигар бо хотиррасонтон мекунем ки илтимос дар маҳаллӣ чӣ додан нашавем. Ҳамаш худо кунад ки дурӯғ боша ва мо чизе ки дар чашмон дидесем ҳамун чиза гуфтесем, ягон чи дурӯға нагуфтесем. Хайна гирд бародар акабу нишон техиду ҳама тишина дар хонаҳошон хов чӣ хеле ки дар видео ҳастай берунда мегардан додувой хеле чиз мо надидесем. Ака ма гафума гуфтам брат, ҳамаш тишина ором. ҳамон панотон ба худо илтимос дар маҳаллӣ чизо бовар накунем ва агар ҷинам боша ака бо худат бо хубтар мефаҳмӣ як бор ҷина одам дида наметавонад бародаро, одаме ки солимай соқай ҷина дидан намешавад, чиза хутонам медонем мефаҳмем ва ҷин гуфта намешавад агар ҳамон чиз боша яки ҳамон чизам нестай хиёл мекунам. барои ки ҳама ҷо оромия ёхи ягон гап нест. аз чизе ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ дидестем мо ҳатто ами бародарое ки ҳамиҷа зиндагӣ мекунанд пурсидем меган не хеле одам нест. бо як бародари сабзинак хапидиям вай як ситуатсия шида грехтай тарсидай вай хапидиям партофтиям дар интернето гуфтиан ҳамияй ӯ бародар кор мекунад ва ака кор мекунад ами устои мошинай вай нестай ба ӯ чизое ки бо як сурат партофтиям сурате ки дидем ӯрам нестай ягон чи нестай ами чи видеое ки дидагӣ бошен агар амро аҳамияти я бо 99% бигем дурӯғ ягон чи нест охир дар видео бигем ҳамаш воимаи мардумай тарси мардумай як аз як чиза нақл мекунем вай ӯ чиза ду чиз мекунад бо як аз дигар нақл мекунад як аз дигар чор чизиш мекунад ҳамихел мешавад воима накне бародаро дар кор нестай. панотон ба худо бародаро худтон эҳтиёт кунед бо як бор дига мегӯм дар хеле чиз дода нашавем оромона дар ҷотон хорем.